салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. мебошад беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. 3 рӯз то бои Лоиқ Раҷабов мондааст. Лоиқ Раҷабов рекордаш 14-3-1 ва Александр Мартинес ки рекордаш 8-1-1 мебошад, реванши худро дар полуфинали 1-2 гран-при PFL 7 баргузор мекунанд. мо ба Лоиқ Раҷабов боварӣ дорем ва дирӯз бошад пресс-конференсия ва маросими рӯбарӯи онҳо гузашт. бояд қайд намоем ки ин муҳориба 14 август дар штати Флорида, Голливуд, США барпо мешавад. барои дар куҷо ва кай тамошо кардани ин муҳориба мо ҳатман видео мегузорем. барои ҳамин дар канали мо обуна шавед ва дар видео ҳатман лайк монед. дӯстони азиз, бои Некрuz Мирхоҷаев бо Джейс Эдкок ки бояд дар турнири Bellator 264 барпо мешуд, бекор карда шуд. сабаби бекор кардани ин муҳориба ба коронавирус гирифтор шудани варзишгари амрикоӣ Джеймс Кок мебошад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.